Салом алайкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи хосиятҳои логарифм қисми дуро дида мебароем. Яъне чӣ хеле ки дар мавзӯи гузашта мо гузашта гуфта гузаштем, логарифма хосиятҳо низ дорад, ки бо воситаи хосиятҳои асосии логарифма мо якчанд мисолҳо дида баромедем, ки ин мавзӯъро бо ҳам имрӯз давом медиҳем, ки қисми дуюми ин мавзӯъ мебошад. Шурӯъ мекунем аз мисоли аввал. Дар мисоли аввал омадааст, ки ифодаи зерини 8а куб зарби решаи дараҷаи ҳафтум аз б дар дараҷаи чорро бо логарифмҳои асосаш 2 аз а ва логарифми асосаш 2 аз б ифода кунем. Яъне барои ифода кардани ин ифода бо логарифми 2 аз а ва логарифми 2 аз б, яъне аз ифодаи додашудаи зерин мо бояд логарифм гирем ё ки логарифмиронӣ кунем дар асоси 2. Яъне менависем, ҳал иҷро мекунем, яъне логарифмаи 2 аз ифодаи 8а дар дараҷаи 3 зарби решаи дараҷаи ҳафтум аз б дар дараҷаи 4, ки дар ин ҷо ададҳои а ва б ададҳои мутлақу мусбат мебошанд. Ҳангоми зарб будани логарифма мо метавонем инро ба намуди сумма иваз намоем. Яъне логарифма асосаш 2 аз 8а дар дараҷаи 3 ҷамъи логарифмаи асосаш 2 аз решаи кубӣ решаи дараҷаи ҳафтум аз б дар нишондиҳандаи 4. Чӣ хеле ки маълум аст, дар логарифми аввал суммаи логарифма боз аз ду ҳосили зарб мавҷуд аст, ки онҳоро низ дар алоҳидагӣ ба намуди сумма менависем ё табдил медиҳем. Яъне логарифми асосаш 2 аз адади 8 ҷамъи логарифми асосаш 2 аз адади а дар дараҷаи 3 ҷамъи логарифми 2 решаи дараҷаи ҳафтумро аз реша озод мекунем ва чунин дараҷаи нишондиҳандааш ратсионалиро ҳосил мекунем. Яъне 4-ро ба 7 тақсим мекунем, 4 тақсими 7, ва дар натиҷа чӣ хеле ки маълум аст, логарифма 2 аз адади 8 ин ба адади 3 баробар аст. Азбаски 2-ро ҳангоми ба 3 бардоштан адади 8 ҳосил мешавад. Ҷамъи аз рӯи хосият 3-ро ба пеш менависем, ба пеш меорем, зарби логарифма 2 аз рӯи а ва ҷамъи 4 тақсими 7-ро низ ба пеш нависта, 4 тақсими 7 зарби логарифма асосаш 2 аз рӯи адади б ҳосил мешавад, ки мувофиқи қоидаи логарифма мо табдил додем ва ифодаи додашудаи зеринро бо логарифма 2 аз а ва логарифма 2 аз рӯи б мо ифода намудем. Анакнун шурӯъ мекунем ба ҳалли мисоли дуюм. Дар мисоли дуюм омадааст: қимати х-ро аз ифодаи додашуда ёбед. Яъне дар ифодаи додашуда мо баробариро мебинем, ки ин муодила ном дорад. Яъне дар ин ҷо адади номаълум дар таҳти логарифма ҷой дорад. Яъне барои ёфтани қимати х пеш аз ҳама мо бояд тарафи рости онро табдил диҳем. Яъне дар ин ҷо қайд кард, ки бояд х адади мусбат бошад. Яъне барои ёфтани адади х, адади номаълуми х, мо тарафи рости муодиларо бо воситаи хосиятҳои логарифма табдил медиҳем. Яъне менависем логарифма 5 аз 7 ҷамъи адади 2-ро ба дараҷаи 3 мебардорем ва ҳосил мекунем. Логарифма 5 аз 3-ро ба дараҷаи 2 бардорем, 9 ҳосил мешавад, минус логарифма 5, 2-ро ба дараҷаи 3 бардорем, 8 ҳосил мешавад. Анакнун мувофиқи қоидаи ё ин ки хосиятҳои логарифма навиштан мумкин аст: логарифма 5 аз рӯи 7 зарби 9 ва ҳам минуси логарифма 5 аз рӯи адади 8 баробар аст ба логарифма 5, 7-ро бо 9 зарб зада адади 63-ро ҳосил мекунем, минус логарифма асосаш 5 аз рӯи адади 8. Дар натиҷа баробар аст ба логарифма асосаш 5, 63-ро ба адади 8 мувофиқи хосияти логарифма ҳангоми логарифме ки асосҳояш якхела, ададҳои он тақсим карда мешавад, тақсим мекунем ва 63 тақсими 8-ро пайдо мекунем. Дар натиҷа тарафи рости муодила ба логарифми 5 аз 63 тақсими 8 баробар аст. Яъне менависем логарифма 5 аз рӯи х баробар логарифма асосаш 5 аз рӯи 63 тақсими 8. Ва дар натиҷа азбаски дар ду тарафи баробарӣ логарифма ҷой дорад, ки асосҳои онҳо якхеланд, мо метавонем дар ин ҳолат ду логарифмаро партоем ва ададҳои онҳоро низ баробар карда гирем. Яъне х баробар аст ба 63 тақсими 8 баробар мешавад, ки ин каср касри нодуруст буда, ҳалли ин муодила ба ҳисоб меравад. Касри нодурустро ба намуди касри омехта табдил медиҳем, яъне 7,7 тақсими 8. Ва дар ниҳоят дар ҷавоб қайд мекунем, ки адади талаб кардашудаи мо х баробар аст ба 7,7 тақсими 8. Хонандагони азиз, анакнун мисоли сеюм ва мисоли чорумро ҳамроҳи шумо дида мебароем. Дар мисоли сеюм чунин гуфта шудааст: агар логарифма 5 аз 2 баробари а ва логарифма 5 аз 3 баробари б бошад, он гоҳ логарифма 5 аз адади 72-ро бо а ва б ифода намоед. Барои шурӯъ мекунем якбора барои ҳалли мисоли се. Яъне барои мисоли серо ҳал намудан мо бояд ифодаи логарифма 5 аз 72-ро чунин нависем, ки дар натиҷа дар ҳосили зарб ва табдилдиҳӣ ба мо ададҳои 2 ва 3 ҳосил гардад. Яъне чунин табдилотро иҷро менамоем. Логарифма 5 аз 72 ин баробар аст ба логарифма 5 аз 72-ро ба намуди зарбшавандаҳо ҷудо мекунем, ки яке аз зарбшавандаҳоро ба асоси 2 ва дигаре ба 3 оварда шавад. Бинобар ҳамин менависем 8 зарби 9. Чӣ хеле ки маълум аст, 8-ро ба 9 зарб кунем, адади 72 пайдо мешавад ё ин ки ҳосил мешавад. Анакнун ҳосили зарбро ба намуди ҷамъ табдил медиҳем. Яъне логарифма асосаш 5 аз 8 ҷамъи логарифма асосаш 5 аз адади 9 баробар логарифма 5 8-ро ба намуди дараҷа менависем, яъне 2 дар дараҷаи 3 ҷамъи логарифма асосаш 5 9-ро бошад 3 дар дараҷаи 2 менависем. Анакнун мувофиқи хосиятҳои логарифма 3-ро ба пеш мемонем, 2-ро ба пеш мемонем ва дар натиҷа 3 зарби логарифма 5 аз 2 ҷамъи 2 зарби логарифма 5 аз рӯи адади 3 ҳосил мешавад. Чӣ хеле ки дар ин ифода аллакай мо мебинем, мо логарифма 5 аз 72-ро бо логарифми 5 аз 3 ифода намудем ва дар натиҷа 3 зарби ба ҷои логарифма 5 аз 2 а-ро мегузорем, 3а ҷамъи 2 зарби логарифма 5 аз 3 бошад ба б баробар аст. Пас 3а ҷамъи 2б-ро ҳосил мекунем, ки ба мо талаб карда шуда буд, ки ин ифодаро бо логарифма 5 аз 2 ва логарифма 5 аз 3 табдил бояд дод. Анакнун хонандагони азиз, шурӯъ мекунем ба ҳалли мисоли чорум. Дар мисоли чорум шарти мисол чунин омадааст, ки ифодаи зерин дода шудааст, яъне 10 дар дараҷаи минуси 4, а нишондиҳандаш 2, зарби б нишондиҳандаш 5, зарби с нишондиҳандаш 2 тақсими 3. Ифодаи додашударо аз рӯи асоси 10 бояд логарифм гирифт ва ки дар ин ҷо а ададҳои а, б ва с ададҳои мутлақо мусбат мебошанд. Яъне мо дар ин мисол бояд логарифмирониро истифода барем. Яъне аз ифодаи додашуда мо бояд логарифм гирем ва ифодаро сода намоем, яъне ба намуди ҷамъ, ба намуди тақсим ва ғайраҳо табдил диҳем. Яъне менависем ҳалли мисоли чорум, яъне 10 нишондиҳандаш минуси 4 зарби а нишондиҳандаш 2 зарби б нишондиҳандаш 5 зарби с нишондиҳандаш 2 тақсими 3. Аз ин ифодаи додашуда логарифма аз рӯи асоси 10 гирифта мешавад. Яъне азбаски аз рӯи асоси 10 мо логарифм мегирем, пас асоси 10-ро наменависем ва бо лж ифода мекунем. Яъне лж дар қавс 10 нишондиҳандааш минуси 4, зарби а нишондиҳандааш 2, б нишондиҳандааш 5, зарби с нишондиҳандааш 2 тақсими 3. Ин баробар аст ба азбаски дар қавс 4 зарбшаванда ҷой дорад, ҳар яки ин зарбшавандаҳоро бо суммаи логарифм мо ифода мекунем. Пас лж 10 минуси 4 ҷамъи лж а дар дараҷаи 2 ҷамъи лж б дар дараҷаи 5 ҷамъи лж с дар дараҷаи 2 тақсими 3 баробар. Мувофиқан қоидаи дараҷаро истифода бурда сода мекунем. Яъне минуси 4-ро ба зарбшавандаи якум менависем, яъне минуси 4 зарби лж 10 ҷамъи 2-ро низ ҳамчунин иҷро мекунем, лж а ҷамъи 5-ро низ ба пеш менависем, лж б ва ҷамъи 2 тақсими 3 лж с ҳосил мешавад. Анакнун баробар азбаски лж 10, яъне асоси лж ба 10 баробар аст, қимати ин ифода ба 1 баробар аст. Пас минуси 4 ҷамъи 2 лж а ҷамъи 5 лж б ва ҷамъи 2 тақсими 3 лж с ҳосил мешавад, ки мо бояд ифодаро ба ҳамин намуд бояд табдил диҳем. Мисоли панҷумро дида мебароем. Дар мисоли панҷум талаб карда мешавад, ки қимати ифодаи зерин ҳисоб карда шавад. Яъне барои ҳисоб кардани қимати ифодаи зерин мо пеш аз ҳама бояд қоидаҳо ё хосиятҳои логарифмҳоро истифода барем. Яъне дар мисоли панҷум чунин омадааст: решаи дараҷаи чорум аз 36 дар нишондиҳандаи логарифми асосаш 5 минуси 5 дар нишондиҳандаи логарифма 5 дар ададаш 9 ҷой дорад. Яъне барои ҳисоб кардани қимати ададии ин ифода мо бояд пеш аз ҳама қоидаи ё ин ки хосияти логарифмаро бояд донем. Яъне 36-ро чунин менависем: 6 дар дараҷаи 2 логарифма 6 аз рӯи адади 5 минуси 5 логарифма 5 9-ро чунин менависем: 3 дар дараҷаи 2 ва дар натиҷа ба мо ифодаи зерин ҳосил мешавад. Решаи дараҷаи чорум ҷои 2 ва логарифма 6 аз 5-ро иваз кардан мумкин аст, барои он ки ин ду дараҷаҳо нишондиҳандаҳо бо ҳам зарб карда шуда истодаанд. Бинобар ин менависем 6 логарифма 6 аз 5 ва дар дохили қавс 2 минуси логарифма минуси 5 адади 2-ро аз рӯи хосият ба пеш менависем, яъне ба зарбшавандаи якум, ва дар натиҷа 2 логарифма 5 аз 3 баробар мешавад ба решаи дараҷаи чорум. Чӣ хеле ки маълум аст, айнияти асосии логарифмӣ ба мо дода шудааст. Ҳангоми асоси дараҷа ва логарифмаи асоси он баробар будан ба мо адади 5 ҳосил мешавад, 5 дар дараҷаи 2 минуси айнан ана ҳамин тавр ифодаи дуюмро низ табдил медиҳем, яъне 5 логарифма 5 аз 3 ва дар дараҷаи 2. Дар натиҷа ҳосил мешавад ифодаи зерин. Так 5-ро ба дараҷаи 2 бардорем 25 минуси логарифма 5 аз 3 ки дар нишондиҳанда мавҷуд аст ва асоси дараҷа низ ба ҳамон асоси логарифма баробар аст, ба 3 баробар аст. Пас 3 дар дараҷаи 2 баробар аст ба решаи дараҷаи чорум аз 25 минуси 9. Ин баробар аст ба решаи дараҷаи чорум 25-ро аз 9 тарҳ намоем 16 ҳосил мешавад, ки қимати ададии ин ифода ба 2 баробар аст, ки 2-ро ҳангоми 4 маротиба ё ин ки ба дараҷаи 4 бардоштан адади 16 ҳосил мешавад. Хонандагони азиз, анакнун мисоли шашумро ҳамроҳи шумо дида мебарем, ки мисоли шашум мисоли ҷамъбастӣ мебошад. Яъне талаб карда мешавад, ки ҳисоб кунем қимати ифодаи зерин дода шудааст, онро бояд ҳисоб кард. Яъне барои ҳисоб кардани қимати ифодаи додашуда мо хосияти логарифмаро истифода мебарем. Инчунин беғайр аз хосиятҳои логарифма мо метавонем инчунин формулаи алгебравиро низ истифода барем. Яъне азбаски логарифма як тақсими ду ва логарифма як тақсими ду бо ду асос якхела дода шудаанд ва дар ин ҷо ҷамъ, аломати ҷамъ мавҷуд аст, он гоҳ ду ифодаҳои додашуда бо зарб иваз карда мешавад. Яъне табдил медиҳем баробар логарифма асосаш як тақсими ду аз ҳосили зарби косинуси пи тақсими шаш ҷамъи синуси пи тақсими шаш зарби косинуси пи тақсими шаш минуси синуси пи тақсими шаш ҳосил мешавад. Чӣ хеле ки аз ин ифода маълум шуд, дар ҳангоми зарб кардани ду ифодаҳое ки дар таҳти логарифма дода шудааст, онро мувофиқи формулаи зарби мухтасар мекушоем. Яъне суммаи ҳосили зарби сумма ва фарқи ду ифодаҳо ба мо фарқи квадратҳоро медиҳад. Яъне дар натиҷа логарифма як тақсими ду дар дохили қавс менависем косинуси квадрат пи тақсими шаш минуси синуси квадрат пи тақсими шаш ҳосил мешавад. Ва дар натиҷа ба мо логарифма як тақсими ду, хеле ки дар дохили қавс мебинем, косинус квадрат пи тақсими шаш минуси синуси квадрат пи тақсими шаш, ин формулаи тригонометрии аргументаш дучандаро медиҳад, ки мо онро чунин ифода карда метавонем: косинуси ду зарби пи тақсими шаш. Дар натиҷа логарифмаи асосаш як тақсими ду аз ду ва шашро ихтисор намуда ҳосил мекунем косинуси пи тақсими се баробар аст ба логарифмаи асосаш як тақсими ду аз косинуси пи тақсими се ба мо як тақсими ду пайдо мешавад ё ин ки ҳосил мешавад. Аз рӯи ҷадвали баъзе қиматҳои функсияи тригонометрӣ як тақсими дуро навишта мумкин аст, ки ҳосили ҷавоб ё ин ки ҷавоби ин мисол ба адади як баробар мешавад. Яъне хулоса кардан мумкин аст, ки қимати ададии ин ифодаи додашуда ба адади як баробар шуд. Хонандагони азиз, анакнун барои мустаҳкам кардани мавзӯъ мисолҳо барои корҳои мустақилона супорида мешавад. Дар ин ҷо се мисол оварда шудааст, се супориш, онҳоро дар вақти холӣ бояд иҷро кард. Яъне дар мисоли якум омадааст, агар логарифми панҷ аз се ба м ва логарифми панҷ аз ду ба н баробар бошад, қимати ифодаи логарифми панҷ аз шашро мо бояд ёбем. Ё ин ки логарифма аз нол аз даҳ панҷ аз ҳаштоду якро ёбед, агар логарифма асосаш аз нол аз даҳ панҷ се баробари а бошад. Ва инчунин дар мисоли б логарифми шаш аз бисту чорро ёбед, агар логарифми шаш аз чор ба м баробар бошад. Ва дар сеюм супориш гуфта мешавад, ки аз супориши зерин, яъне ки дар супориши сеюм муодила оварда шудааст, аз ин муодила қимати тағйирёбандаи x ёфта шавад. Яъне ҳамаи ин супоришҳо барои кори мустақилона ба шумо супорида мешавад. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда.